тавре мо дидем мавсими 94-уми Ла Лигаи Испания ҷамъбаст шуд, он ҳам бо пирӯзии дастаи Барселона. хуб тавре аз таҳлилҳое ки қабл аз оғози мавсим буд, бисёриҳо шубҳа доштанд ба қаҳрамонии дастаи Барселона, чунки онҷо ҳолатҳое буд нофаҳмо вобаста ба сиёсати трансферии даста, мушкилиҳое ки дар мудирияти даста буд ва баъзе ҳолатҳои дигар. Аммо тавре мо мебинем Барселона дар ин мавсим қаҳрамон мешавад ва мехостам нахуст аз ин шурӯъ кунем ки омилҳо ва заминаҳои асосӣ чӣ буданд барои пирӯзии Барселона дар мавсими 2024-25 дар Ла Лигаи Испания. ман танҳо як омил мебинам, ном дорад Ханси Флик. шубҳаҳоам дар мавриди ҳамин буданд ки футболи хоси Ханси Флик ки бештар шабеҳ ва босамар аст дар футболи олмонӣ, оё ба футболи испанӣ рост меояд ё на. аммо чуне ки вақт нишон дод, воқеан ҳамон тавонист ки дар Испания он футболе ки дар Бавария ҷорӣ карда буд, бо дастаҳои дигар ҳам амалӣ мекард, тавонист ки баромонад, ба ҳамин чиз суд ва самара ҳам дод. ман дигар ягон хел фаҳмонда наметавонам муваффақияти Барселонаро дар ҳамин мавсим, зеро ки чуне ки қайд кардед, сиёсати трансферии даста чандон хуб набуд. зери роҳбарии аз Ханси Флик бозингароне шукуфтанд ки ҳатто пеш аз мавсим бо талаби мухлисон бояд ки фурӯхта мешуданд. дар назар дорам киро, албатта Рафинияро. аммо Рафиния бозии беҳтарини худро пайдо кард, дар маркази майдон нишон дод Ханси Флик ки ба ҷуз аз Гави боз дигар футболбозон ҳам ҳастанд ки метавонанд Барселонаро пеш баранд. хуб ду канориҳоро олиҷаноб истифода бурд ва дар маҷмӯъ бидуни Тер Стеген, бидуни дифоъгарони асосии марказӣ дигар футболбозоне ҳам пайдо шуданд ки онҳоро иваз карда тавонистанд. ҳеҷ боварӣ намеомад ки барои мисол Ферран Торрес тавонад бозингаре шавад ки дар Эл Класико дар ратиаси бозӣ кард, дар Лигаи Чемпионҳо бозингари муҳим шавад. боварӣ набуд. Рафиня ба чунин сатҳ бозингар табдил ёфт. Ламин Ямал соли гузашта ҳама таъриф тавсифаш мекарданд, аммо то ин дараҷа баровардани маҳорати ва сифати бозии ӯ албатта дастоварди бевосита боз ҳам Ханси Флик аст. боз тасаввур кунед, беҳамлавари марказӣ қариб ки ними мавсимро бозӣ кардан. ин ҳам дастоварди бевоситаи сармураббӣ аст ки тавонист Ферран Торресро як нав омода кунад ки Левандовскиро дар набуданаш пурра иваз кунад ва умуман набудани Левандовски ҳам эҳсос намешуд. ва ҳатто бозиҳо буданд ки беҳамлавари марказӣ умуман бозӣ мекарданд. яъне ки дар пояи ҳамаи ана ҳамин муваффақиятҳо ва ҳамаи ҳамин омилҳо меистад як нафар Ханси Флик. ташаккур. вале бубинед оғози мавсим бисёр бобарор буд, махсусан даврае ки онҳо Реал Мадридро 4-0 шикаст доданд дар Эл Класико, баъд аз он ҳам дар тирамоҳ комёбиҳо давом ёфтанд. аммо агар мо бевосита моҳи декабрро ба эътибор бигирем, як нав пасравӣ дар Барселона дида мешуд ва ҳатто дар ҷадвал ҳам онҳо каме қафо монданд аз Атлетико ва ҳамчунин аз дастаи Реал Мадрид. аммо бубинед чӣ дигаргуниҳо ворид кард Ханси Флик дар миёнаи мавсим ки боз ҳам Барселона аз нав аз моҳи январ сар карда пурқувват шуд ва дар соли 2025 мелодӣ мо тақрибан шикасти ин тимро то моҳи май дигар надидем. ман фикр мекунам он кризисе ки дар Барселона охири соли 24 рух дод ва аз худи Реал Мадрид 8 гол қафо монда буд, бубинед ҳамон дастаи аутсайдере ки баъдан охири мавсим Ла Лигаро тарк кардан, худамон Лас Палмоси Леганес маз ҳамино шикаст дода буданд Барселонаро ва ба ғайри интизор ҳатто Барселона дар майдони худ на ин ки хол аз даст медод, балки 0 хол ба даст меовард. ва инҷо бубинед бар иловаи он комёбие ки зери роҳбарии Флик дар умум ба вуҷуд омад, бубинед ҷалб кардани бозигарони навам яке аз омилҳои калидии муваффақияти тим аст. бубинед вақте ки дарвозабонро аз ҳеҷ куҷо як пиронсолро воичи шехсонро оварданд, бубинед баъд дар соли 2025 аслан дар 22 бозии паём умуман гол ба дарвозааш сар намедод. ин яке аз комёбиҳои дастаи умуман шикаст намехӯрд, гол сар медод албатта. ва яке аз комёбиҳои даста бубинед Олмо бисёр хуб вориди даста шуд. бозигарони нав, ҷалби бозигаронам ин ду нафар ман дорахши хуса доштанд. Дани Олмо яке аз нафароне буд ки ҷанҷолҳо сари сабти ном шудани ӯ дар Ла Лига бисёр ба маротиб ҳатто то ҷанҷолҳои судӣ ҳам рафт, ва лекин хушбахтона барои мухлисони Барселона ин даста ӯро тавонистанд дар даста нигоҳ доранд, ӯро сабти ном карданд дар Ла Лига. умуман дар комёбии даста хизмати бузург кард, вале дар пасманзари оне ки Барселона аз кризис баромад, дастои дигари рақобатпазири ин чемпионат дучори ҳамон бурон шуданд. маз дар ҳамон даврон дар ҳамон фурсате ки Барселона аллакай мебаромад, Реал хол аз даст додан мегирифт. ин чиз ба фоидаи Барселона шуд. Барселона боло мерафт, Реал баръакс холоро аз даст додан мегирифт ва бубинед ҳамон 8 холаи бартари 8 холаи буд ба маротиб канҷ шудан гирифт ва дар аллакай дар сароғози баҳор Барселона аллакай пеш гузашт аз Реал Мадрид. ман фикр мекунам он
درخش خصوصی بارسلونا برآمدن از کریزیس راست آمد به ناکامی دو دسته رقیبی که برای چمپیونی دوم مبارزه می‌برند. бале хуб дар маҷмӯъ метавонем бигӯем ки барселона бо Ханси Флик ҳамин гуна мавсимҳои бобарорро дар солҳои баъдӣ низ давом медиҳад, чунки аз рӯи таҷрибае ки Ханси Флик дорад буданд ҳолатҳое ки дар мавсимҳои махсусан дуюму сеюм баъзе мушкилиҳо барои ӯ пеш меомад, аз ҷумла дар Бавария ва нофаҳмиҳо бо роҳбарияти даста ва баъдан ин мураббӣ маҷбур мешуд ки аз даста биравад. медонед дар масъалае ки даста то кадом андоза дар мавсимҳои оянда метавонад натиҷаи қаблии худро такрор кунад бисёр ҳам суоли мушкил аст, зеро ки чуноки қайд кардед худи Ханси Флик чунин таҷрибаи манфиро дорад дар корномаи худ. барселона ҳам бо як сармураббии дигаре буд ки ҳамин гуна таҷрибаро на чандон пеш дошт. Ин хави аст ки ибтидо муваффақ шуд, баъдан нофаҳмиҳои зиёд бо роҳбарият боис шуд ки ин мутахассис тарки вазифаи худ кунад. аммо маълум аст ки Ханси Флик дар барселона роҳбарият нисбати эътимоди хело зиёд доранд ва сиёсати трансферӣ ҳам дар асоси дархостҳои ӯ гузаронда мешаванд. андак вазъи молиявии барселона акнун беҳтар шуда истодааст. бо боварӣ комил гуфта метавонем ки Ханси Флик якчанд мавқеъҳои заифи худро акнун пурқувваттар мекунад ва ҳадди ақал дар мавсими оянда агар чемпион ҳам нашавад аммо заиф намегардад, дастаи рақобатпазир боқӣ мемонад. барои чӣ мегӯям ки шояд чемпион ҳам нашавад, зеро ки Реал Мадрид аз тарафи дигар Хаби Алонсоро таъин кард, боз трансферҳои хубро анҷом медиҳанд онҳо. яъне ки Реал Мадрид мехоҳад ки ҳамон нокомии ин мавсимаро соли оянда ҷуброн сад. аз ҳамин ҳисоб яъне ки рақобат сахттар мешавад нисбат ба соли сипаришуда, зеро ки ин мавсим шояд ки дар идома мо дар мавриди Реал Мадрид ҳарф занем, ростӣ заиф буд Реал Мадрид дар қиёс бо Барселона. барои ҳамин шояд агар андешаи ман бошад, Барселона ба назари ман ки дар мавсими оянда ҳам метавонад ки муваффақ бигардад дар сурати пурқувват кардани ҳайат, зеро ки бо ҷамъи зиёди ҷавонон хуб як мавсимро гузаронданд, аммо мавсими дуюм шояд ки амин ба қавли фокус дигар нагузарад. хуб бубинед ки дар рафти мавсим Барселона яке аз он дастаҳое буд ки пайваста бо ҳисобҳои калон ҳарифонро шикаст медод ва аз рӯи ин нишондиҳанда ва шумораи зиёди голҳо дар мавсим онҳо то рӯзҳои пешсаф буданд. танҳо Пари Сен-Жермен баъд аз задани 4 гол ба дарвозаи Атлетико дар чемпионати ҷаҳонии бошгоҳҳо аз рӯи шумораи умумии голҳо дар як мавсим аз Барселона пеш гузашт. хуб мо воқеан ҳам чунин роҳбарии самарабахши Ханси Фликро дар Бавария ҳам дида будем ки чӣ гуна бо ҳисобҳои калон махсусан зидди ҳарифони қавӣ пирӯзӣ ба даст меовард ва голҳои зиёд задани Барселона ҳам дар мавсими якуми роҳбарии Ханси Флик ба дарвозаи дастаҳои қавитарин ман фикр мекунам аз ин чиз далолат медиҳад. хуб Имонбек, бубинед ки дар умум Барселона на танҳо дар чемпионат комёб шуд, балки онҳо тавонистанд дар суперҷоми кишварашон ғалаба ба даст оранд ва ҳамчунин дар ҷоми кишварашон. ман фикр мекунам ин дастовардҳо низ натиҷаҳои бисёр хуб ҳам ҳастанд. бале, Барселона дар Испания ягон ҷоизаро ба Реал Мадрид надод. Атлетико албатта дигар ҷоизаро дар шаби хубаш ҳам намедид, чун ҳар вақта дар дусе мавсим ахир. вале бубинед, Барселона аслан зиёд гол мезанад, вале бар замин кам гол сар намедиҳад. ин як мушкили Барселона аст. бубинед, дар худи мавсими сипаришуда вақте ки Жюл Конде ва Алехандро Балде набуданд, мушкилот ба чашм мерасид, вале вобаста ба оне ки хати ҳамлаи Барселона ниҳоят қавӣ аст ва чугунаи Гвардиола ҳам ишора карда буд ки ин кори Флик идомадиҳандаи ҳамон фалсифаи Йохан Кройс аст ки ҳар қадаре ки ҳариф гол занад задани голи як гол бештар аз ҳариф ва ин чизам бубинед такрор шуд. вале бар замин агар мо бинем голҳои бисёр ҳам зиёд ба дарвозааш сар медод. ин аз чиз шарт далолат медиҳад? ин аз он мегӯяд ки бубинед вақте ки дифоъгарони асосӣ ҷароҳат мебардоранд, Араухое ки ӯро боз доштанд до 2031 ба Ювентус бояд мерафт, ӯ ҳам дигар нафари калидӣ нест дар Барселона ва инҷо гап сари ояндабинии Барселона меравад ки то куҷо роҳбарият метавонад Фликро дастгирӣ кунад. бубинед, дар бозори фарохи трансферии тобистонӣ агар ки нафарони калидӣ эҳтиётбахш харидорӣ карда нашаванд ва дар сурати ҷароҳат гирифтани нафарони калидӣ, бубинед мушкил пеш меояд ва дар ҳамин замина дастҳои дигари рақиб аллакай пурқувват шуда истодаанд. онҳо аллакай дарси ибрат гирифтанд. бубинед чӣ қадар дифоъгар Реал Мадрид мехарад, дар ҳоле ки бубинед шартан бигирем ду хати дифоъгари хати канор ҷароҳат мегиранд, ки онҳоро эваз мекунад? Эрик Гарсия ва Херард Мартин албатта нафарони калидии хати захиравӣ нестанд ва аз як ҷониби дигар бубинед айни ҳол ҷанҷолҳо меравад миёни Тер Штеген ва Ханси Флик. дарвозабоне ки хизмати бузург кард барои Барселона бояд ки чун агенти озод аз даста ҷавоб дода шавад.
جوان گارسیا از اسپانیول البته آمد خوب است، چسنی هم از تجربه خود نشان داد، ولی این چیز یک فضای ناموسویی در دست به میان میآورد. البته همه به فلیک باور میکنند و نتیجه نشان داد و طبق گفتگوی او هم میشود. ولی اینجا ببینید در سری ترانسفر هم اینا میخواهند که لوئیس دیاز رو از لیورپول بیارند، ولی نیکو ویلیامز خواستار گزارش به بارسلونا دارد. اینجا ببینید وقتی که در صورت اومدن یکی از اونها و درست نگرفتن کار در دسته کی جوابگر میشود؟ مربی جوابگر میشود، روبریت ناراضگی بیان میکند و بعدا اگر گپ سری تخمین آینده بینی رود ممکن اشتباه میشود. باز هم تقدیر بعدی فلیک چگونه در دستای پیشین بود. ببینید در منتخب آلمان زور بود وقتی که با روبریت میخیل گپ چپو بسیار شد. در باواریا هم همچنین بعد مجبور مربی که مسئول اساسی نتیجه دسته است از دسته رفت و بعدا دسته به کلی ضرر میبیند. در صورت نبودن فشنگوی ضروری وقتی ترانسفر و آن پیش آمدن مشکلات اقتصادی البته میتواند همین چیز یک مانع خود همین نتیجه دسته بارسلونا شود. بله خوب مهرور همین موضوعی که بالاتر ایمانبек گفت در مورد ضعیفی خط دفاعی دسته بارسلونا من میخواستم کمی حرف زنیم، چون که یکی از عامل‌های اساسی شکست بارسلونا در برابر اینتر در دور نیم نهایی محض همین بود. مخصوصا اراوخویی که با او باور کرده در چند دقیقه اخیر برآوردن در لحظه‌های ضروری محض از تگ پای او توپ میگذارد و وارد دروازه میشود و ببینید که در همین زمینه بارسلونا اگرچند چمپیون شد، گل‌های زیاد زد، ولی در لالیگا اسپانیا نظر به هم ریال ماдрид و هم اتلتیکو زیادتر محض بارسلونا گل سر дод ба дарвозааш. не парӯз агар ба хатти дифои барселона мо назар кунем, ба ҷуз аз ду нафарони канорӣ дар маркази дифоъ ман ягон нафареро намебинам ки бо боварӣ битавонем бигӯем ки дар ҳафти мавсим метавонад монанди гӯем Карлес Пуёл ҳадди ақал устуворона хатти дифоъро нигоҳ дорад. Нест, касе набошад. зиёд таъриф мешавад Пау Кубарси, лекин бозиҳои вазнӣ нишон доданд ки ҳоло ҷавон аст. бале истеъдод дорад, аммо ҳоло ҳам ба авҷи камолоти худ нарасидааст. барои ҳамин ин бозингар нест ки ба ӯ ба пуррагӣ такя карда шавад. дигар нафарони дар ҳамин мавқеъ инчунин. аммо ду канориҳои беҳтарин ба назари ман дар тамоми аврупо ду канориҳои беҳтарин доштанд ҳамин мавсим Барселона. Балде аз тарафи чап, Жилкунде аз тарафи рости майдон. аммо дар бозии аввал ки Жилкунде оса мебардорад муқобили Интер дар назар дорам, ки ӯро ба таври арзанда иваз карда метавонад? Нест. яъне ки муваққатан Эрик Гарсия бозӣ кард. медонед Парвиз, Эрик Гарсия гарчанд ки зери роҳбарии Ханси Флик андак беҳтар бозӣ кард, дар футбол як истилоҳе аст, ба забони русӣ мегӯянд пожарник. Эрик Гарсия аз умри ҳамон гуна футболбозоне аст. бубинед ки дар хатти дифоъ намегузошт Эрик Гарсияро бисёри вақте аз ҳайати захиравӣ медаровард Ханси Флик. ниммуҳофизатгари марказии такягӯҳӣ мегузошт ӯро, зеро ки дар хатти дифоъ Гарсия он қадар шахсан ба ман писанд нест. аз тарафи чап мегузоранд Жерар Мартинро мегузоштанд. чандон бад нест, аммо монанди Алекс Балде 90 дақиқа пешақӣ бозӣ карда наметавонад. ё бештар таваҷҷӯҳ мекунад ба хатти дифоъ, ё андак пештар меравад, он қадар зиёд ба хатти ҳуҷум кӯмак намекунад. барои ҳамин хатти дифоъи Барселона агарчи хатти ниммуҳофиза хатти ҳамлаи Барселона ин қадар пурсамар намебуд, Барселона умуман ба ягон дастовар ноил намегашт бо он шумораи голҳое ки сар доданд, бо он заъфиятҳое ки буданд. танҳо ба голҳои Реал Мадрид назар кунед дар Эл Классикои охирон қисми аввал аст аллакай ду гол сар медиҳанд. бале танҳо баъдан хатти ҳуҷум бо пешвоии Рафиня ва Ламин Ямал ҷуброн карданд голҳои задаи Килиан Мбапперо. аммо бисёр осон фирор мешавад Мбаппе аз дифоъгарони Барселона. барои ҳамин вазифаи асосие ки ани замон гузошта мешавад назди стади мураббиён, роҳбарият, ин устувор кардани хатти дифоъ аст. дар назар дорам маҳз мавқеи марказӣ ва пайдо кардани алтернатива барои Жилкунде ва Алекс Балде. яъне ки дар назар надорем ки нафаре бошанд ки барои ҳайати асосӣ на, нафароне бошанд ки дар сурати набудани ин ду нафарон ҳадди ақал сифати бозӣ сахт коста нагардад. бале хуб ташаккур ва танҳо як мавзӯи дигар дар охир мехостем атрофи он гуфта гузарем. аз рӯи системаи голҷамъи пас дар мавсими кунунӣ хело нишондиҳандаҳои хуб доштанд. аслан ҳар се футболбози хатти ҳуҷуми дастаи Барселона, Ламин Ямал, Рафиня ва ҳамчунин Роберт Левандовски. ва ҳаминҷо як савол пайдо мешавад, буданд ҳолатҳое ки Ламин Ямал вақте дар бозиҳо набуд, мо пасравии натиҷаҳо ё бохтҳои Барселонаро медидем ва албатта дар ин мавсим вобастагӣ зиёд аз худи Рафиня ҳам буд. хуб
ба наздикӣ мумкин аст Нико Уильямс ба қатори онҳо пайваст шавад. Инҷо фикр намекунед ҳолате метавонад бошад мисли Реал Мадрид ки тақсими ҷойҳо дар майдон байни ин футболбозон метавонад баъзе норозигиҳо, баъзе ихтилофро ба миён орад ва ин дар маҷмӯъ ба бозии дастаи Барселона таъсири манфии худро расонад. медонед Парвиз, ман аз ҳамон лаҳзаҳои аввале фаҳмидам ки Нико Уильямс эҳтимол ба Барселона меояд. Тасаввур карда метавонистам ки чӣ тавр онҳоро ҷобаҷо мекунанд. Мегӯянд ки такҳуҷумкор мегузарад Рафиния, дар тарафи чап бозӣ мекунад Нико Уильямс. Барселона бо чунин тактика бозӣ намекунад. Барселона дар хатти нимуҳафиза надорад як нафаре ки аз дигарон пештар истанд. Де Йонг аст, Педри аст, на онҳо дигар шакл бозигар ҳастанд. Олмо баъзан вақт бозӣ мекунад. Дани Олмо бале, баъзан вақт дар ҳолатҳои бештар набудани Левандовски якҷо бо Ферран Торрес бозӣ мекарданд. Хуб, онҳо Рафиняро мегузаронем ба ҷое ки барояш одатӣ нест. Дар Лидс ҳам дар дастаҳои пештараш ҳам ӯ дар тарафи чап бозӣ мекард. Нико Уильямсро онҷо гузорем, агар инҷо ки меистад, яъне ки проблемаи Реал Мадрид дар чанд мавсими охир ҳамин тавр буд. бозингарони ҳуҷумкори зиёдро ҷамъ меоранд, ҳамаашон моҳир ҳастанд, ҳамаашон вақт талаб мекунанд, ихтилофот пайдо мешавад, нофаҳмиҳо ва баҳсҳо дар дохили даста. Дар Барселона ҳамин чиз иттифоқ афтоданаш мумкин аст. барои ҳамин шояд ки аллакай ягон суҳбати хосе гузашта бошад миёни Ханси Флик ва худи Рафиня роҷеъ ба оне ки чун сармураббиён суҳбат мекунанд бо шогирдони худ ки чӣ назар дорӣ, мо ӯро гирифтанӣ ҳастем, ту дар ҳамин мавқеъ бозӣ бояд кунӣ. Агар розӣ шуда бошад Рафиня ба мувофиқа расида бошанд, трансфери беҳтаре мешавад Нико Уильямс, зеро ки дар мунтахаби Испания дар чемпионати Аврупо, дар Лигаи Миллатҳо нишон доданд Ямал ва Нико аз ду тараф, аз ду канор бисёр яроқи гӯем натиҷадиҳанда аст барои даста. Онҳоро агар якҷоя кунанд, ҳамгироии онҳо шавад дар доираи Барселона, нуран алло нур мешавад. Аммо гап сар ин аст ки дигар нафаронро ҳам ҷойгир кардан дар кор аст дар ҳаят. хуб, ба ҳар ҳол Имонбек таҷрибае ки дар ибтидои ин мавсим Ханси Флик дошт ва боваркунонда тавонист Рафиняро ки пеш аз ҳама дар даста боқӣ монад ва баъдан ҷои муносибро барои ӯ пайдо кард, фикр мекунам аз он далолат мекунад ки мураббии олмонӣ аз ӯ даи кор мебарояд. ва инҷо агар ки Барселона масалан дар чемпионати ҷаҳонии бошгоҳ баромад мекард ва ин озмоишро баъди омадани мисол эҳтимолият омадани Нико Уильямс, чун ин озмоишро агар дар ҳамин мусобиқа мегузаронд он кор медод, баъдан бо боварӣ дар ҳафтаи мавсими дохилӣ метавонем гуфтан ки ин натиҷа кор дод. Валекин дар тамринои пеш аз мавсимӣ инчунин эксперимент ба қавли албатта то ҷои ноҷом аст ва худро ба қавли сафед кардан наметавонад. Манам бо мерова розӣ буда метавонам, зеро ки дар чунин дар сурати омадани як нафари дигари дурахшон ба хатти ҳамла ҳеҷ касе аз онҳо намехоҳад ки дар курсии эҳтиётӣ нишинад ва бозигари захиравӣ бошад. Дар чунин ҳолат чӣ гуна ки дар Реал Мадрид буд, хоҳ нохоҳ ихтилофот ба миён меояд ва Анчелотте ки бо чунин таҷрибаи бузурги худ ҷой карда натавонист онҳоро дар мавқеи зарурӣ, ман фикр намекунам ки Ханси Флик ранги Анчелотте метавонад ки ба зудӣ муваффақ шавад. бале, ташаккур. Ба ҳар ҳол ин акнун мавзӯи мавсими оянда хоҳад буд ки ҳатман дар барномаҳои ибтидоии мавсими оянда дар ҳамин студия албатта атрофи ин суҳбат хоҳем кард.